азиза султонова соҳибкор зан аст. ӯ барои татбиқи идеяи худ ба лоиҳаи бизнес акселератор барои занон, духтарон ва ҷавонон муроҷиат кард. Идеяи ӯ омӯзонидани занону бонувон дар мавриди пешвози меҳмон, хизматрасонӣ, ороиши дастурхон, реза кардани меваву сабзавот ба таври наву замонавӣ мебошад. Мы уже проводим второй наш мастер-класс. В первом мы собрали 12 женщин, а сегодня, как вы видите, собралось здесь более 15 наших девушек и женщин, которые уже хотят, интересуются и готовы приобретать свои новые знания и навыки, которые помогут им в жизни. Мы стараемся показать людям, как можно из минималистического средства, то есть из минимальных продуктов, сделать богатый, красивый стол. Меньше расходов, больше, конечно, креативного стола, так скажем. Ассотсиатсияи миллии занони соҳибкории Тоҷикистон бо дастгирии лоиҳаи USAID оиди рушди соҳибкорӣ ва бизнес-муҳит ба татбиқи лоиҳаи бизнес акселератор барои занон, духтарон ва ҷавонон шурӯъ намуд. Лоиҳаи мазкур ба занони соҳибкор ва ҷавонон барои инкишофи бизнес лоиҳаи инноватсионӣ ва стартапҳо кӯмак мерасонад. Аз ҷумла барои рушди соҳибкорӣ, андозгирии бизнеси онҳо, коркарди маҳсулотҳои нав, инчунин баромадан ба бозорҳои нав мусоидат мекунад. мақсади асосии лоиҳаи мазкур, лоиҳаи бизнес акселератор барои занҳо, духтарон ва ҷавонон, ин дастгирии ғояҳои духтарон ва ҷавонон мебошад ва то ин ки онҳо ҷойҳои нави корӣ оғоз кунанд. соҳибкорзан мегӯяд, ки мастер-класс яъне дарси маҳорат доми як рӯз гузаронида мешавад, зеро донишҳое ки занону духтарон аз ин ҷо ба худ мегиранд хеле содда аст. Инчунин барои омӯзонидани онҳо пазандаи моҳире ки собиқаи зиёда аз 13-солинаи корӣ дорад ҷалб шудааст, то нозикиҳои пухтупаз ва пешниҳоди таомҳоро ба занҳои хонашин омӯзонад. баъди татбиқи бо муваффақияти лоиҳа дар вилояти Сув, татбиқи он дар Душанбе ва вилояти Хатлон дар назар аст. гузориши Меҳрангези Абдуаҳад ва Насим Раҳимов барои барномаи иттилоотӣ хабар.